соли нави таҳсил аз 17 август оғоз мегардад. Аз ин сабаб бозорҳо пур аз одам буда, ҳама саргарми харидории либосҳои мактабӣ мебошанд. мушкиле дар харидории сару либосҳои муҳассилини мактабҳои миёна намебошад, чун сару либосҳои хонандагони мактабҳои миёна якранг буда, нарх низ ба ҳама дастрас мебошад. дар сомонаи Азия плюс маводе нашр гардид ки дар он арзиши умумии сару либоси мактабӣ то ба ашёи хониш дарҷ гардидааст. чуноне мебинед барои харидории сару либос ва лавозимоти мактабӣ ба ҳисоби миёна барои духтарон дар умум 305 сомонӣ ва барои писарон 285 сомонӣ барои харидории ашёи хониш бошад, аз 50 то ба 200 сомонӣ масраф мешавад. дар умум барои харидории сару либос ва ашёи хониш барои ҳар як толиби илм ба ҳисоби миёна 500 сомонӣ сарф мегардад. аммо барои муҳассилини макотиби олӣ бошад масъала каме дигаргуна метобад, чун ҳама аз рӯи табу завқ ва зебоӣ интихоб мекунанд. нарху наво низ тағйир меёбад. суоли кушода ин аст: оё пандемия ба нарху навои сару либос таъсири худро гузошт ё на? медколлеж дохил шудам, якум курс. харидори сару либос нисбат ба дигар солҳо қиматтар фурмат кардам. Масалан ҳозир як бар шиму костюм худаш 650 сом фурмат. Аммо ҳама арзонаш ҳозир. Пойафзол ва ё ҳозир ҳисоб небуд. беҳисоб бо ин ашёҳо барои хондан, барои мисол мана куртаҳоям асад болоде, ҳама чизо қимматтар. мумкин мана ҳамон карантин коронавирус сабаб шуда. либосҳо ҳамаш сар форма, ҳамаш қиммат, патинкаҳо, шим костюм ҳамаш қиммат шуда. шим костюм 700 сом. дар мавриди нархгузории сару либос андешаҳо гуногунанд. мустафо нуруллоев, магистранти донишгоҳи давлатии хоҷанд, ба номи академик Бобоҷон Ғафуров мебошад. ӯ мегӯяд ки нарх ҳеҷ гуна боло нарафтааст, танҳо сабаби гаронии сару либосро ба пандемияи COVID-19 рабт медиҳад. фикр мекунам нарху наво на он қадар тағйир ёфтааст ва аз сабаби он ки шароити мардум шояд бо сабаби коронавирус камтар тағйир ёфта бошад, барои инсонҳо гаронӣ кунад. лекин аз сабаби он ки ман худам ҳам донишҷӯ донишҷӯи соҳиби бакалаврро хатм мекардам, ҳам кор мекунам, ҳам донишҷӯи магистранти соли аввал ҳастам, барои ман на он қадар мушкилӣ дорад. мисол харидорӣ кардани як курта, як шим, як умуман барои худам як сари либос ё костюми бурук. лекин ман нақша кардам ки мисол барои худам костюм бурук намехарам. зеро ман 4 сол ки донишҷӯ будам, 4 мисол ман костюм бурук истифода кардам, харидам. дар давоми рафта мисол аввал моҳи сентябр як курта, як шим мегирам, як пойафзол, баъд мисол рафта баъд аз моҳи октябр ё ноябр нақша кардам ки як шиму костюм мегирам. пурсиш дар байни писарон гузаронида шуд. арзиши сару либоси духтарона бошад, боз гаронтар мебошад. зимни суҳбати бидуни камераи телевизионӣ аксарияти донишҷӯи духтарон гуфтанд ки нисбат ба писарон як баробар хароҷоташон зиёд мебошад. равшанҷон ҷорай, фурӯшандаи мағозаи либосҳои мардонаи бозори марказии панҷшанбе буда, мегӯяд ки нархи сару либос боло нарафтааст. танҳо воридот аз дигар кишварҳо бо сабаби бемории нави коронавирус кам шудааст, гуфт ӯ. воридот камтар шудагӣ, борҳо наомдозиам барои он ки границаҳо маҳкам, барои ҳамин ҳозир борҳо кам мебошад. савдо нисбати он сола камтар мебошад, чунки оли студентҳо акнун омдозиам, худоқад савдо меҷӯяд. به فکر من همش میبینم که چون که هم کرونا تاثیر کرده که هم آدمانده مبلغ نیست، همش تاثیراتش های. шиму костюм ки бештар аз ӯзбекистон ворид мешавад, арзишаш дар мағозаҳо аз 300 то ба 700 сомонӣ мебошад. дар алоҳидаги нархи шим аз 100 то ба 140 сомонӣ, курта аз 60 то ба 120 сомонӣ, ҷузувдон бошад аз 50 то ба 100 сомонӣ арзиш дорад. пойафзол аз 60 сомонӣ то ба 150 сомонӣ дар мағозаҳо ба савдо гузошта шудааст. дар маҷмӯъ ба ҳисоби миёна барои як нафар донишҷӯ 830 сомонӣ масраф мешавад. раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар ҷаласаи якуми таъсиси иттифоқи корхонаҳои саноати сабуки вилояти суғд афзуд ки ба маблағи зиёда аз $200 миллион амрикоӣ аз кишварҳои хориҷ ба Тоҷикистон сару либос ва дигар матоъҳое ки барои занону бонивон лозим аст ворид шудааст. ӯ аз кам коркард шудани пахта дар кишвар изҳори нигаронӣ намуд. худи ҳамин сару либосе ки имрӯз мои шумоам имрӯз дар бадан дар тан дорем, ҳамаш аз берун аст. куртаоям ҳамин имрӯз айб аст ки мо ҳамагӣ то 8-9% пахтая 10% дар дохил коркар кардем, боқимонда 90% пахтаи мо صادرات کرده است. امروز اگر ما شما محترم من راهبران متخصصایی که من سالهای طولانی همین سالی صنعت سبک در ولایت با دستگیری به واسطه
جناب عالی محترم مهمان رحمان امروز کار و فعالیت نمی‌کنم ما باید امروز سرجم شدیم که این معماهایی که هست از بین بریم. раиси вилоят афзуд ки бояд корҳоро ҷонок намуда баҳри саломатии мардум истеҳсоли маҳсулоти ватанеро зиёд намоянд. дар мавриди амалишавии пешниҳодҳо шояд нархи сарулибоси мактабиву донишҷӯён поён равад. барои ин бошад вақт лозим, аммо то он фурсат аллакай соли хониш оғоз мешавад. гузориши саид мухтори Саид Анвар, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотӣ хабар.